Шарм ва номус ба либос монанданд, ҳар қадар фарсуда шаванд, бешараф нисбаташон ҳамон қадар бепарво мегардад. Ҳикмати бузургон. Қаландари Садриддин аз шарму ҳаё дигар наметавонист дар урдугоҳи гурезагон дар Қундуз бимонад, зеро ҳар як гуреза қиссаи никоҳи Муҳаммад Иқболро бо қумандон Ғулом медонист. Хурду калон, зану мард ҳам дар байни гурезагон ва ҳам сокинони Афғонистон дар ин бора мегуфтанду Мулло Қаландар ва писараш Муҳаммад Иқболро бо ангушт нишон медоданд ва ӯ рӯзе аҳли оилаашро гирифта ба Ҳирот мегурезад. Вале оё метавон аз бешарафӣ фирор кард? Муҳаммад Иқболи наврас асоситарин муқаддасоти мардиро аз даст дода буд, номусро.